Салому алейкум бародарои азиз, бародарое ки ҳурмат мекунем ва тамошо мекунем, дастгирӣ мекунем. Бародарои азиз, ҳаматон ана ҳамин рӯз хоҳиш мекунам ки чанд қай метонем бародароям видеоро поделиться кунем ва чанд қай метонем ки ҳамин видеоро лайк монем ки чизе ки ҳаст имрӯз мехоҳам ки баҳри шумо бугум, барои дар ватан будам намехостам ин гапҳоро бугум. Барои ҳамин қа мақсад ина бо Москва омадаем, ғарибӣ омадаем, мақсад ана ҳамин видеоро хостам баҳртон пешкаш кунам. Именно ба ҳамон блогерое ки барои 3 ё 4 сум бародари худтона мефурӯшем. Бас кунен ай-бай. Як аз пас мезанем, як аз просмотр мегирем гуфта, мо реклама бихарам гуфта. Медонам агар аз любой видео парто 3-4 5 просмотр бигира, ягон кас аз шумо реклама намега ки ма ширкат фалон ширкат дорам, фалон хел компания дорам, фалон хел магазин дорам, реклама мекунем. Барое ки хайри муҳоҷира пас биза просмотр мегирӣ, бобоҷон 80 пас биза просмотр мегирем. Медонистен, явна медонистен шумо ё ки дигар блогерро ё ки дигар бизнесмен ё ки дигар номдороро мехезем пас мезанен. Барои чӣ? Барои халқ моро мешиноса, просмотр мегирем. Охи ай просмотр шумо сум наметам, 4 сум реклама мета, заҳри танатон шава. Охи бас кунен ами корои ҳаромтона. Хайри моҷи фалон каса билет намечиши фалон. Охи ина номери ма марда ки занг биза як бор занг биза, мардак боши, як бор рӯ ба рӯ ма биё гап биза. Ин қадар номарди ки дар ҷо ма билети кира фреб кардагиам. Ина номерои ма, ина ма дар шаҳри Москва ҳастам. Биё бародари азиз, матра мақсад чекта нишонта чита нишонта пултра возврат кунанд, агар ки дар ҳамин авиакасса мо ҳам хатогӣ ҳам ошибка шида боша. Не ки хеле шайтонӣ накунед дар ҳамаи ҷо. Эй хайри муҳоҷир фалон каса фреб кард, хайри муҳоҷир фалон каса чӣ кард, хайри муҳоҷир неме чӣ кор кард. бовар ки тамоми ҷои ютуб медромади гап ҳам дар ватан будам, гапи ҳамин буд. Ман медонистам ай ватан видео кунам, бо ҳамун гаптон буд, бо гапи ҳам баъзеётон чӣ буд. Ай ду рафтӣ зурӣ мекардӣ. Барои именно видео накардам ки биём дар ҳамин Москва, дар ҳамин ҷа видеора кунам. Ина хайри муҳоҷир дар шаҳри Москва ҳастай. Баъдан якчанд бародарое ки видео карданд, якчанд апое ки видео карден, бад кардем, мақсад нисбатан пастановка карден, чико карден, бародарое ки нисбатан видео карден, пастановка карден, ҳамин хамягон ки ба худованд месупоромтон. Пуст гунаҳгор бошен, худованд шуморо ҷазо бита, бегуноҳ бошен, худованд худаш медона, ё ки ман ҳам гунаҳгор бошам, худованд мара ҷазо битава, ё ман бегуноҳ бошам. Ман ҳам мегӯям ки мо ҳам хато дорем, дар ҳаёт ҳама хато мекунем, бародари азиз. Леки ин хеле ки барои як суми ҳаром шида бихезем, як бародари дигар моро пас бизанем, бигем ки ту фалон чӣ ё фалон чӣ. Айбай, просто айбай. Дар мо мардуми тоҷик намезебай. Имрӯз ютуб дромадам, як бародармон видео кардааст. Ду бародари тоҷик, як бародари тоҷика барои пул, қарз сарчай танаш ҷудо кардиянд, баданаш ҳастай, сараш нестай. Барои чӣ? Барои пул. Имрӯз ин қадар мардуми тоҷик мо хидмон ба хидмон мо ҳаракат мекунем ки мо мардуми тоҷик дар Москва, дар ғарибӣ, дар Россия, дар тамоми давлатҳои дунё мақсад якҷоя бошем. Мо кӯшиш мекунем ки дастгири якдигар бошем, не ки не бо ҳамин як аз дигар мебироя, якдигарро пас мезанем. Накунед ин хел бародари азиз. Хос ба хотири Аллоҳ якдигарро бубахшен. Чизи буд набуд, ҳаст чизи касе гуноҳ кард, ба хотири Аллоҳ бубахшенша. Медонам моли мегӯяд чӣ ба видео ответ чон накардӣ. Ҳамаи видеоам тайёрай, ҳамаш тайёрай. Не ки мақсад хос ба хотири Аллоҳ ман ҳамаша мебахшам. Бидам бародарои қадрдон, бидам бародарое ки аз ислом бо хабар буданд, мақсад файрод кардан, фаҳмондан, гуфтанд коротон хато ҳастай. Мақсад хос ба хотири Аллоҳ ман гуфтам майли ман ина мебахшамшон, мақсад дар кор нест ҳамин кор. Барои хабардории азиз, мақсад ҳама вақт мо дар хизматем, дар хизмати модаро ҳастем, дар хизмати бародаро ҳастем. Ҷои кор шава, чиз шава, реклама инами канали мода иншалло меброяд, ҷойҳои корӣ, чизо иншалло пешниҳод мекунем. аз шумо фақат ҳама вақт ҳамин то ҳамин рӯз дастгирӣ буд, ҳамун лайк, ҳамун поделиться, имо ҳамун чизи ҳаст поделиться кунен, дастгирӣ кунен. Иншалло ки ба хоси Аллоҳ аз пага бо аэропортҳо мерам, бо ҳамаи Жукову, Домодедов, Внукову, Шереметов, ҳамаш иншалло рафта ҳама рӯза видео мекунам аз хабарҳои аэропорт. Ҳама вақт пешниҳодтон мекунам. Ва ҷойҳои кориам бошад, агар касои ҷойи кор бошад, бародари азиз дошта бошен, одам дар кортон бошад, ҳамин номери ма занг бизанед. Иншалло ки корро пешниҳоди халқ мекунем.
ҳамсӯҳбат мешем, ҳамдигар фаҳмӣ мекунем дар ҳамин номери ватсапм. баъдан бародари азиз, як кори беҳтарин, як кори савоб, мақсад касое ки хонаи худо рафтан мехоҳад, дар ин номер занг бизанен. ҳаҷи умра касое ки мехоҳен, марҳамат бародарои азиз, биёен ба офиса, договор ҳамаша чӣ мекунен, сума месупорен. марҳамат бародарои азиз, хонаи худо мақсад мерен, ба сари баланд зиёрат мекунен. аввалаш худованд худаш, ҳар кас, ҳар як бандаи мусалмон орзуи уҷа рафтан дорад. барои ҳамин хатар касое ки шароит дорен, ҳамо бародаро қарз накунед, бародарои азиз, чӣ накунед, шароити 100% мерасад, зиндагӣ ҳама чӣ. марҳамат бародари азиз, мақсад хонаи худо занг биза, мақсад ҳамиҷа ҳама документата, визата, ҳамаша хулоса ба падаркаҳо бо чиёш ҳастай. мақсад бародари азиз, аз мақсад аз ин видеои ма ки бас якдигара пас задан, аз ана ҳамин рӯз бо ина дар Москва ҳастем, якдигара дастгирӣ мекунем, ҳама вақт дар бартон ҳастон, ҳама вақт мардуми мусалмон, иншоалло ки модарои маъюб ҳастанд, модарои бемор ҳастанд, бародарои дар бемор аст, бародарое ки аз стройка ягон мешкан, апи любой вақт дар бартон ҳастем, иншоалло дар шаҳри Москва. ҳама вақт хатитонам шерои нар, ҳама вақт ба пеш, ҳама вақт дуогӯи ҳамдигар бошем, ҳама вақт дуо кунем ки дар ватани мо, дар шаҳри мақсад ворух, тинҷӣ, оромӣ боша ва дуо кунем ки дар бародарое ки аз даст додем, дар ворух, модару бародару зану фарзанди ӯ мақсад сабр буда. боқӣ сарбаланду хонобод бошем бародари азиз. Дар охир мегӯм билетҳо ҳаст, ба тамоми дунё ҳаракат мекунем бо нархи арзон. пешниҳодтон кунем бародари азиз, мана занг бизанед ё ки дар ватсап банависен. агар занг занем ҷавоб надодем, бидонед ки зайни тем, мақсад хати ягон касига бо гап застем, дар ватсап мо банависен, хуби хуб мешавад. мисол бидонед ки салом алейкум бародар, аймад фалон ҷо билет, фалон чиста билет дар кунем, қабулнаш тамом бародар, сразу нархи навоша рӯитон мекунем. боқӣ сарбаланду хонобод бошен. Тоҷикистон ба пеш.